Инҷо Комронро мо бояд пайдо кунем. Ҳамин тавр ҳам ҳаст, ҳамла идома меёбад. Футболбозони тоҷик дар ин ҷараён, гол, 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 гол! Воқеан ҳам аҳсанашон буда, аҳсан ба ин шер мардони миллипӯши кишвара, аҳсан ба ана ҳамин чеҳраҳое, ки ба майдон омаданд эҳсони панҷшанбе. Воқеан ҳам баъдан барои Илҳом Баротов имкон дод ва воқеан ҳам Баротов дар ҳамин ҷараён тӯбро вориди тӯри дарвозаи Иброҳим Алма кард. Ҳисоб 2-0. Ва воқеан ҳам ана ҳамин ҳолати ҳайратангез барои Иброҳим Алма. Ва шабакаи моро тарк накунед. Ана ҳамон лаҳзае, ки коршинос ва як мутахассиси варзидаи Ҳиндустон дар бораи маҳорати тими миллии мо суханварзӣ кард ва чизе гуфт, ки дар гӯши мо боқӣ мондааст. Ин суханро ман дар анҷом ба шумо хоҳам гуфт, албатта ҳамин.